دوستان عزیز پورتر 2 سال برارش 2009 ماشین وگان می باشد. من این نمودی بیرنه ماشین موتورش سیاردی این حالتی بالون من این جای بارکشانیش نمود از کفای ماشین حاضر از داخلی سالن برای شما معلومات میدیم. расходаш тахтаи сахта дохили салон 2 электропакет коробкаш механика магнитофон дорад пробегаш 277,000 км пробег. ин ҳолати салони мошин сиденёш кожин мебошад. нархаш чанд коине нархи мошин 77,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 811 0020. боз як портер 2 соли барориш 2010 мошин вагон мебошад. намуди берунаи мошин мотораш мана CRD дӯстон. ин ҳолати балонош ин ҷои боркашониш خیلی که دیده ایستاده. من این نمود از کفای ماشین расходаш 10 تا сахта. داخلی салон 2 электропакет коробкаш механика CD плеер дорад. CD-ниш абагриф пробегаш 157,000 км. инҷа боз мини барам дорад. мана ҳолати салони мошин нархаш чанд? 80. нархи мошин 80,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 93 949 20 00. салому алейкум дӯстони азиз. инак бо дархости зиёди шумоён омадем ба ҷои фурӯши портерҳо яъне мошинҳои боркашон. дӯстон агар навор писанди шумо боша ҳатман обуна шудан лайк монданро фаромӯш накунед. зеро дастгирии шумоҳо танҳо ҳамин лайк мондани шумоҳо мебошад. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. портер 1 соли барориш 2001 дӯстони азиз ҳуҷҷатош 1 солина намуди берунаи мошин борташ 2 будааст. дӯстон ин ҷои боркашониш ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. мани ҳолати балонош расходашам несиги 10 та сахта гуфтиги. дохили салон 2 электропакет коробкаш механика CD плеер дорад. пробегаш 353,000 км пробег. нархаш чанд пул аст? 58,000. нархи мошин 58,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 775 70 21. портер 1 соли барориш 2002 намуди берунаи мошин ин ҷои боркашониш ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 2 электропакет коробкаш механика инҷа CD плеер дорад. пробегаш 294,000 км. ин ҳолати салон боз инҷа мини бар дорад. дӯстон ин расходашам несиги 10 сард гуфте.
нархаш чанд ко 55. нархи мошин 55000 сомон бо савдо мешавад. Телефон чанд 92 705 93 83. телефон барои маълумот 92 705 93 83. ёдовар мешим ҳуҷҷатош яксолӣ намебошад. Портер 2 соли барориш 2010 мошин вагони мебошад. мотораш CRD дӯстон. یعنی حالتی بالوناش این جای بارکشانیش بگش یک کروک بیگ سوسیان حاضر از داخل سالن برای شما معلومات بدیم. اینجا رخصادش هم نزدیکی 10 و 100 داخل سالن دو الکترو پاکت коробкаш механика обогрев сидений CD плеер дорад калиташ стоп стар будааст. пробегаш 93000 км пробег кам гаштаги дӯстон. ин ҳолати салони мошин чӣ хеле ки дида истодед. боз мен инҷа мини бар дорад. мана бисёр дар як ҳолати хуб. чанд пули нархи мошин 85000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 875 71 82. Портер 2 соли барориш 2008 мотораш CRD дӯстон. мен ин ҷои боркашониш намуд аз қафои мошин инҷа расходашам незиста мондагӣ. дохили салон ду электропакет коробкаш механика инҷа магнитофон дорад. обогрев сидений пробегаш 192000 км пробег. ин ҳолати салони мошин бисёр дар ҳолати хуб. чанд пули нако нархи мошин 77000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 773 87 71. боз як портер 2 соли барориш 2008 мошин вагони мебошад. мотораш интеркулер. ман ин ҷои боркашониш намуд аз қафои мошин аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. инҷа расходашам навистагӣ дохили салон ду электропакет коробкаш механика инҷа магнитофон дорад. пробегаш 281000 км. боз ин мини барам дорад. раҳои дур ба сафар кида давитон агар инҷа мини барам дорад дӯстон. ин ҳолати салони мошин чӣ хеле ки дида истодед. нархаш чанд пул ако нархи мошин 85000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 875 71 82. мана дӯстони азиз портер 2 соли барориш 2007 мошин вагони мебошад. ин мотораш интеркулер. мана ин ҷои боркашониш бисёр ҳолаташ хуб. намуд аз қафои мошин ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. расходаш дӯстон дараш маҳкам на нархи мошин 85000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 875 71 81. Kia Bongo 3 соли барориш 2008 мошин вагони мебошад. намуди берунаи мошин
این حالتی بالوناش باز من اینجا یک بالونی زپاسکش هم هست. این جای بارکشانیش دستان نوار مخصوص برای اون شخصانی که این ماشین از ما درخواست کرده بودن نمود از کفای ماشین. حاضر از داخل سالن برای شما معلومات میدیم. داخل سالن دو الکتروپاکت коробкаш механике сиденьиша багриф инҷа магнитофон дорад пробегаш 129000 км пробег ва ин ҳолати салони мошин кожини мебошад сиденьиаш боз ман инҷа минибарам дорад дӯстони азиз мана нархи мошин 90000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 846 66 55 92 884 88 48